шаби эҷодии Мариам Турсунова дар толори фарҳанги ноҳияи шаҳри Нав баргузор гашт. Дӯстону ҳамкасбон ва ҳаводорони санъати воло иштирокчиёни шаби эҷодии ҳунарманд буданд ва зимни баромадҳо танҳо аз хизматҳои арзандааш дар рушди театри тоҷик сухан гуфтанд. Мариам Турсунова ҳунарпешаи боистеъдод буда таҷрибаи бои эҷодияш имкон медиҳад, ки образҳои мураккаби психологӣ, фоҷиавию масакавӣ офарад. нақшҳои офаридаи Мариам Турсунова дар синамои тоҷик инъикос ёфта пешкаши бинандагон гардонда мешавад. Мариам Турсунова фидоии роҳи ҳунар шинохта шуда, тамоми ҳастиашро ба санъату фарҳанг бахшида 50 сол инҷониб дар театри ба номи устод Абулқосим Лоҳутӣ фаъолият дорад. Мариам Турсунова аз хурдсолӣ ба санъату фарҳанг дилбастагӣ дошта, баъд аз хатми донишкадаи санъат ӯро ҳунарҳои нотакрораш бар рӯи саҳнаи тоҷик овард. Мариам Турсунова аз зумраи ҳунармандонест, ки дар баландбардоштани мақоми театри тоҷик ва рушди ин соҳаи ҷудонопазири фарҳанги миллат саҳми арзанда гузоштааст. ӯ дар садҳо саҳнаҳои театр ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ нақш офаридааст. хизматҳои Мариам Турсунова борҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва вазорати фарҳанг қадр ёфта, бо мукофотҳои давлативу соҳа сарфароз гаштааст.